салом, ба ҳама боз як телеграм-бот барои пулкоркунӣ селка барои телеграм-бот дар поёни видео мешавад ва дар баланси ма як 18-80 тангай. Барои пуломона гирифтан мо бояд аввал кашлокмона сохранӣ кунем. Кашлока интихоб мекунем. Дар ҷа мо метавонем кашлокҳои Payer, Valeta, 3x, Dogecoin, Perfect Moneyра сохранӣ кунем ва ман кашлоки Payerра интихоб мекунам. Payer кашлока мекушоем. Рақами кашлокмона пиравад мекунем, бо бот монда меоем. Дар ин ҷа рақами кашлокмона менависем, поёнда сохранита интихоб мекунем ва дани сохранина закрита интихоб мекунем. Кашлокмон сохранӣ шид ва мо метавонем пуломона дар кашлоки сохранид кардагимон бигирем. Барои пуломона гирифтан VVC-ра интихоб мекунем. Ҷа минималкаш 10,000 танга ёки $1, 10,000 танга ёки $1 кор карда метавонем пуломона дар кашлоки сохранид кардагимон бигирем. ва дар ин ҷа бошад менависем чанд қадар пуле ки кор кардагем. Отправить заявкура интихоб мекунем. Пул дар баланси мо мегзара. Комиссияш боша 1%. Историяра интихоб мекунем. Дар ин ҷа историяи кори моро нишон медиҳад. Кадом вақте чанд қадар пуле ки гирифтагӣ бошем дар ин ҷа нишон медиҳад. уровня интихоб мекунем. Чанд қадар ки уровни мо бисёр боша, ҳамон қадар мо пул бисёртар кор мекунем. ва то 20,000 уровнтон нола. Агар 30,000 кишид 10% мешавад уровнтон. Агар 50,000 танга кор карде 20% мешавад уровнтон. Агар 100,000 танга кор карде 30% мешавад уровнтон ва ҳамин хел то 10-ум уровня ҳастад. ва ҳама уровни баландаш 10 вақте 10-ум уровнда омаде 100% бонус шумо кор мекунед. мегзарем ба таври дигари пулкоркунӣ. Заданиро интихоб мекунем. Дар ин ҷа заданиёи YouTube ҳастад ва ҷа нависаге ки оставить комментарий на YouTube нархш боша 30 танга. Барои заданиро иҷро кардан выполнить заданиро интихоб мекунем ва болода бошад 3 задания. Метавонем задания барои категориёшонро интихоб кунем ва ҳозираш дар нестаи заданиё. мегзарем ба таври дигари пулкоркунӣ. Видеоро интихоб мекунем. Смотреть видеоро интихоб мекунем. Дар ҷа моро видеои YouTube нишон медиҳад. Аз тарафи дасти чап бошад таймерша нишон медиҳад. Шиддат мекунем ки таймерш бичава ва пул дар баланси мо мегзара. Барои видеоро тамошо кардан плейра интихоб мекунем. ва мо метавонем видеоро пропустит кунем ёки тамошо кунем дальше. ва агар бихоем дальше тамошо кунем следующий видеоро интихоб мекунем ва видеои дуюм сар мешавад. Майна ман видеоро тамошо кардам. 1,80 танга дар баланси ман гузаштаг. мегзарем ба таври дигари пулкоркунӣ. Серфинга интихоб мекунем. Начат просмотра интихоб мекунем ва дар ин ҷарам ҳам хел таймер мода нишон медиҳад. Аз тарафи дасти чап ждат мекунем ки таймериш бучава ва мода ҳам хел суратҳо меояд. Мо бояд ки ҳамин суратҳоро дуруст интихоб кунем. поёнда нишон додагиай ва ҳамин се суратҳо дуруст интихоб мекунем. Байна ман 3 танга кор кардам. 3 танга дар баланси ман гузаштаг. Агар ҳамин сайт шуморо дар кор бошад перейти на сайт мекунем. Метавонем ҳамин сайт дар бораи ҳамин сайт бихонед ёки следующий сайта интихоб мекунем. шуморо сайти дигарро нишон медиҳад ва ҳамхел пул кор кардан мегирем. ва мегзарем ба таври дигари пулкоркунӣ. Рефералро интихоб мекунем. Агар ҳар касе ба силкаи мо регистратсия кунад мо 14% кор мекунем. ай реферали якум уровень ва ай реферали дуюм уровень боша аз 1 то 4% кор мекунем. поёнда боша ҷа нишон медиҳад чанд касе агар регистратсия кардагӣ боша ба силкаи шумо рақамашо нишон медиҳад ки ҳамин қадар реферал ба силкаи шумо регистратсия кардагиай. ҳамин силкаро копировать мекунед. дӯстотонро роӣ мекунед. ва ин сайт QR-код ҳам дорад. Метавонед QR-кодро дар дӯстотон роӣ кунед. ба ҳамин видеои мо ба охир мерасад. То видеоҳои дигар.